Салом алейкум бародаро дӯсто. Чанд қашта буд канали мо ҳам кор намекард бахшиши зиёд ки сабаб дошт, сабабҳои техникӣ. Ба ҳамин хотир бина ки сарш мекунем дархости бародарора. касоне ки дархост карда буданд ки дар ҳамин бора видео кунем, навози сарш мекунем, якта ки видеоро ҳар рӯз сар метем. шумо фаромӯш накунед, дар канали таҷблогер ҳастен. номи канал ворид мешем, подписаться мекунем. видеои ҳаррӯзаи моро тамошо мекунем. чанд видео мо пештара гузошта будем. ҳозир як нафар дархост кардаги буд ки чиқадр забони фотошопа иваз кунем. бия аз сари нав ворид мешем. барои ман як видео запис кардам нав, садо хуб наёмад, ба ҳамин хотир аз сари нав бо фотошоп ворид мешем. гуфтан англиси аст, фотошопа установид мекунем, ба русӣ кардан дар кора. аз ман русия ба англиси нишон метам барои шумора. чиқадр англисиш кунем, русиш кунем. файл редактирование дуюм гишта ворид мешем. файл дани редактирование. аз поён дуюм настройки ворид мешем ва интерфейс ворид мешем. инҷо забон худаш гуфтага аст. язик интерфейс русский мегирем, англисиш мекунем. окей, фотошопа перезапустит мекунем, аз сари нав x мекунем, ворид мешем. уже англиси аст худаш, англиси шуд. бо русӣ ҳамин хел русия. аз боло якум не дуюм да ворид мешем. аз поён дуюм, ба дасти рост аз боло дуюм зер мекунем. худаш интерфейс english дагас русиянаш мекунем. окей, x ворид мешем, аллакай русия аст. на чандон кори мушкил аст. фикр мекунем иншалло ки фаҳмидем. фаромӯш накунед, шумо дар канали таҷблогер ҳастен. ҳар дархост пешниҳоде дорен, дар комментария нависен. комментариёро ман ҳатман мехонам, ба шумо ҷавоб метиҳам.